салому дуруд ба мухлисони барселона ва канали барсатижӣ. Шаби гузашта барселона дар даври 35-umi мусобиқоти ла лига дар меҳмонӣ бо яке аз рақибони худ барои рохат ба лигаи чемпионҳои мавсими оянда бар муқобили дастаи бетис бозӣ барпо кард. Фақат як ғалабаи дигар барои барселона зарур буд ки онҳо ба таври автоматӣ иштирокчии лигаи чемпионҳои соли 2022-23 гарданд. имрӯз мо дар бораи бозӣ пурра бароятон маълумот медиҳем. дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо вақт кайфсинтои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барсатижӣ соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати асосиро хави чунин интихоб намуд. дарвозабон нето, муҳофизатгарон алвес, раухо, гарсия, алба, нимуҳофизатгарон гави, бускес, френки де йонг, ҳамлагарон депай, торес, дембеле. дар дақиқаи шашум ферран торес кӯшиш мекард дар ҷаримагоҳи рақиб онҳоро фиреб диҳад ва гуардадо монеи зарбаи торес гардид. ҳамон лаҳза футболбозони бетис ба аксулуҷум гузаштанд ва хуанми қариб буд ки гол мезад, вале дани алвес нагузошт ки ӯ дуруст зарба занад. дар дақиқаи 12 яке аз ҳамлаҳои хатарноктарин бозингарони барса иҷро серхио бускес бо пушти пои тӯбро нигоҳ дошта нагузошт ки он берун аз майдон равад ва дани алвес ба дембеле пас дод. усмон бошад бо суръати ламборджини авентадор футболбозони бетисро гузашта ба ҷаримагоҳ партов кард ва клаудио браво онро рафт карду тӯб ба пои писеля бархӯрд ва ин дафъа ҳам браво аз автогол бетисро наҷот дод. 2 дақиқа баъд аз ин дани алвес партофти хатарноки каналисро аз назди дарвоза дур кард. дар дақиқаи 20 баъди иҷрои зарбаи кунҷи руно арохо чунон бо сар зарба зад ки бо шатат чунин зарба зада намешавад, вале руи силва тавонист ки дасташро ба тӯб расонад ва тӯб ба стуни дарвоза бархӯрда ҳам дарвоза ва ҳам дили мухлисони бетисро ларзонд. 8 дақиқа баъд аз ин бетис қасдии худро аз барселона гирифт. каналис аз кунҷи чапи ҷаримагоҳ тӯбро ба родригес равон кард ва ӯ аз масофаи 20 метр зарба зад. нето ба тӯб расида натавонист, вале зарбаи ӯ ба стуни дарвоза бархӯрда ин дафъа дили мухлисони барсаро ларзонд. дар дақиқаи 32 мемфис депай мехост ки ба кунҷи дарвоза зарба занад, вале силва дар ин бозӣ таоман гол сар доданӣ набуд ва дасташро бори дигар наҷот дод. ҳамин тавр қисми аввали бозӣ ба анҷом расид. дар қисми аввали бозӣ махусусан гавиро қайд менамоям. ӯ ягона футболбози барса аст ки бо вуҷуди хеле ҷавон буданаш нутарсида ҳам бо тӯб ва ҳам бе тӯб то охир мубориза мебарад. дани алвес ва руно раухо беҳтарин муҳофизатгаронанд ва дар ҳар бозӣ исбот менамоянд ки онҳоро беҳуда дар ҳайати асосӣ намегузоранд. депай ва торес дар хати ҳамла фаъоланд, вале ягон касе пайдо намешавад ки тӯбро бо онҳо дақиқ расонида тавонанд. 80% партофтҳои дембеле якхела ва бенишонанд ва инро бояд дар қисми дуюм ислоҳ намояд, чунки рақиб аллаки амалҳои ӯро пешгӯӣ карда истодааст. чунки ки қайд кардем, барои барса фақат ғалаба бар зидди бетис кофӣ аст ки рохат ба лигаи чемпионҳои соли ояндаро гиранд ва футболбозони барса дар қисми дуюм набояд ин шансро аз даст диҳанд. дар дақиқаи 54 нето метавонист ки соҳиби партофти головар дар ин бозӣ шавад. усман дембеле баъди паси нето бо суръати кайҳонӣ ворди ҷаримагоҳи рақиб шуда аз кунҷи он зарба зад, вале зарбааш дақиқ набуд. 10 дақиқа баъд аз ин аз канори чап марино тӯбро маркази ҷаримагоҳ ҳаво дод ва он ҷо хуанми зарба зад, вале нето моҳирона барселонаро аз гол наҷот дод. дар дақиқаи 71 абамеянг аз як ҳолати олии гол задан истифода карда натавонист. френки де йонг паси ғайриинтизораш абамеянгро ба мавқеи хуби зарба задан баровард, вале зарбаи ӯ ба нишон нарасид. 1 дақиқа баъд аз ин ҳамла дар ҷаримагоҳи худ сабали ба иштибоҳ роҳ дод ва ферран торес тӯбро соҳиб шуда аз маркази ҷаримагоҳ зарба зад, вале бозам силваи нотакрор бетисро аз гол наҷот дод. дар дақиқаи 75 ансу фати торесро иваз намуда ворди майдон гашт. 1 дақиқа пас аз ворид шуданаш фати тӯбро дар ҷаримагоҳи рақиб соҳиб шуда аз байни се муҳофизатгари бетис чунон зарбаи дақиқ зад ки силва ҳатто имкони паридан аз ҷояш пайдо накард ва фақат бо нигоҳ голи ансу фатиро гусел кард. ҳисоби бозӣ 1-0 ба фоидаи барселона. дар дақиқаи 79 аз зарбаи ҷаримавии фекир ба ҷаримагоҳи барселона партов кард ва он ҷо бартра аз ҳама баландпарида тӯбро ворди дарвозаи нето кард. ҳисоби бозӣ 1-1. дар дақиқаи 82 писеля баъди иҷрои зарбаи кунҷии ҳамдасташ бо сар зарба зад, вале якчанд сантиметр дуртар аз туни дарвоза. дар дақиқаи иловагии қисми дуюми бозӣ дани алвес ба жорди алба як партофти олӣ иҷро намуд ва алба бо як расиш зарбаи бераҳмона зада силваро барои наҷот додани дасташ оҷиз гузошт ва ҳамин тавр бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи каталониё ба анҷом расид.
Ансу Фати бриллианти ояндаи на танҳо Барселона балки таоми Аврупо мегардад. Ин аллаке бори дуюм аст ки баъди ҷароҳаташ ворди майдон шуда замон гол мезанад. Акнун тасаввур кунед ки агар ҷароҳатҳои Фати намебуд ва ӯ ду мавсиме ки аз футбол маҳрум гашта буд пурра дар ҳар як бозӣ иштирок карда метавонист. Ба Барселона дигар на Холанд зарур мегардид ва на Левандовски. Жорди Алба бо 3 голу 12 партофти головараш дар ҳама мусобиқотҳо дар ин мавсим дар байни муҳофизатгарони таоми Аврупо ҷои сеюмро ишғол мекунад. Натиҷаҳои Алба аз баъзе тони муҳофизатгарони марказии Аврупо дида беҳтаранд ва ин ҳам шаҳодат аз он медиҳад ки мо ба Албаи мӯйсафед дар мавсими оянда ниёз дорем. Агар Алвес бо ин бозиаш 10 сол ҷавонтар мешуду, дар канори рост ба мо на муҳофизатгар ва на ҳамлагар лозим мегардид. худи Алвес ба танҳои ҷавоби ҳар се мавқеъро медод. Не то дар ин бозӣ арзанда буд ки без задани гол ба дарвозааш майдонро тарк намояд, вале сейфҳои ӯ саҳми калон барои ғалабаи Барселона гузошт. ғалаба ва иштирокчии лигаи чемпионҳо гардидани Барселонаро ба шумо мухлисон табрик мегӯям. ба фикри шумо беҳтарин футболбози шаби гузашта ки буд? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ин ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали БАРСЕЛОНА-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.